Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯз бинед, чӣ хел берун ҳаво баҳор. Ҳам хел баҳор мегӯӣ, намегӯӣ, ки зимистон, намегӯӣ, ки моҳи декабр, 2 рӯз паси дига соли нав аст, намегӯӣ. Берунам хел баҳор, борон задагӣ, ҳам хел ҳаво нағзи хушрӯ, ки хиёлат ки берун вай барои прогулка. Агар ки шавад, бегонӣ кӯдакҳои худам рафта ай садик гирам. Салмона коляскада монда, барое ки берун беҳад ҳавои хушрӯҳай. Баъди борон ҳавои тоза, Салмона берун бирорум мегӯм. Анам хел. Имрӯз нақшаҳо бисёр, манам ҳама ҷой пылесос кардам. Ҳозир рафта пирожки тайёр мекунем. Дӯстони азиз, ман инҷода ман бо камтар пирожки кардастам ва инҷода начинкаша мана камтар тайёр кардам. Инҷода картошка, пиёз, пиёза камтар равғани сирх кардам, баъд андохтам ва камтар шир андохтам. Ва чӣ хеле ки мебинед, ман укроп андохтагӣ ҳастам. Ша укроп, намак, камтар мурчи сурх. Ҳамин укроп беҳад бамазза мекунад, ки ҳамин начинкаша беҳад ман дар дина маъқул шуд ҳамин начинка. Барои ҳамин имрӯз бо камтар дига зувола ҳастай гуфта, ҳавоёра низ вай кунам, пирожки кунам. Ман инҷода камтар мурчи сурх андохтагӣ ҳастам, ҳозир омехта кунам. Ва чӣ хеле ки мебинед, пиёз андохтагӣ, пиёза аз ҳадди баъд сурх кардагӣ нестам, камтар рӯғанда жарить кардаму гирифтам, андохтаму омехта кардам. Дӯстони азиз, мана ман ҳамаша печондам, инҷо равған мондам барои сурх кардан. Ман инҷода ҳамаша печондам, мондам, тамом. Ҳозир сурхшон мекунему ҷоҳое баъд ҷамъ кунам камтар. Хонаҳои пылесос кардам саҳар кати, аввал пылесос кардам, ҳама ҷой тоза кардам, мондум. Зуволаҳо тайёр буданд, то картошка ҷӯшиданам баъд вай кардам. Инҷа Салмон бедорай, намемонад, ки ягон кор кунӣ. Овозаш буромадестай. Дӯстони азиз, мана як табақ гӯем пирожки тайёр кардаам ман. Хел пирожкиҳои мулоими хушрӯ. 20 дона ё ки 21 дона шудагӣ аст, тамом. Вай беҳад хушрӯ омадагӣ ҳастанд, хеле мулоимам хел. Ваяш хамираша ҳама вақт одамо мепурсанд, ки хамираша чӣ хел мекунед. Дӯстони азиз, хамираш ҳамо хамири самбуса ҳастай, хамири варақин ҳастай, беҳад хушрӯ мешавад. Холодильникда ман чанд зуволое карда мондагӣ ҳастам. Ҳар дафъа як пакет, як пакет, як пакеташ 20 дона ҳастай, аммо 20 донаш гӯем нормальный ҳастай барои мо. Барои ҳамин 20 дона, 20 дона карда мемонам. Бинед, чӣ хел варақини хушрӯ омадагӣ ҳастай. Дӯстони азиз, то ҳол шавҳари ман наомадиянд. Обед соата чӣ хеле ки мебинед, соат 2, соат 2 ва то ҳол шавҳари ман наомадиянд. Пирожкиҳо ях шуданд. Намедонам, ҳам хел баҳазур баҳазур ҳастанд шавҳари ман. Худо ба шукр, офтоб бинед, чӣ хел нағз. Хай, меомадагистанд я. Дӯстони азиз, мана мо берун биромадем. Берун баҳор ҳастай. Рафта кӯдакҳои ай садик мегирем. Шавҳарама интизор. Вай каси инҷа мошин кати мерем, ба онҷо пиёда мебием. Салмон барвақт хест, шавҳарам камтар кор доштан хонада. Корҳои хона кардан, ҳам мошиншона тоза кардан. Пага раҳи дур мерем. Барои ҳамин ҳам имрӯз гуфтан, хеле лоиқаву замин тар будак, мошин чиркин шудак, як бор шум гуфта то шуштан, то исус корҳое кардан. Хона кати соат 4 шуд, барои ҳамин гуфтам, биё хай, мои айнҷа барин, онҷа пиёда мебиёем кӯдако кати. Ҳам фақат гуфта мешинанд, ки ҳаво берун гарм, шумо Салмона кӯча намебуроред. Ба ҳозир гуфтанд, ки ябора вай ҳамин пеши декада арча ҳастай, светомузыка мекунанд, ша консерт ҳастай. Як бор равин ҳамҷо кӯдако кати гуфта, ба тайёр шудем, Салмон кати хестем, биромадем, гӯем омадастанд. Дӯстони азиз, ёлкаи шаҳри мо Инҷа консерт мешуда ҳар рӯз, шавҳарам гуфтан. Хай, мо консерт да наместему, просто кӯдакҳои пеши ёлка овардам, ки ай пеш бинанд. Ёлка мана бинем, саҳна биромадиянд кӯдакҳо. Всё, бин. Чи ай вай, Нилуфар? Ёлка ҳай? На, мана гирдашда оҳанг кардем, ки накардаша. Неке бо дидин? На, шарикоша бинан чанд қая. Чи ай, Сиёвуш? Шарика. Не, чико мегирем, ҳама ҷош чанга, чирка. Сиёвуша лабадаша бинан. Сиёвуша бинан. Сиёвуш, пешта нигоҳ кун. Аккуратно, бо нағалте, на? Сиёвушам нигоҳ кун, Нилуфар. Кани? Нилуфар. Сиёвуша бина. Ва шарфашо. Шеъртона нахондем ку, кани? Баланд баланд шеърша хонад. Нағалтем бо. Сиёвуша калучоша бинад. Ин саҳари Нилуфар да туфлиёшо пӯшондем. Ю, ки ва Нилуфар, нағалтен, иси биё. Сиёвуша. Ҳа, сурат гирим та пеши авайда. На. Сиёвушам истад пешит даба. Сиёвушам фарёд кун. Сиёвуш. Сиёвушам Сиёвуш. Сиёвуш. Пеши апашда иста. Пеши апашда иста, сурата дигира. Шоколадҳои лабаша. Пеши апашдан ҳа апаш. Дӯстони азиз, ман инҷа парк омадем, ёлка нест. Фонтану куштагӣ. Сиёвушу Нилуфар ман инҷа ман инҷа равем гуфтесан, инҷа бурдестим шуна. А так вай. Чиркине бо унҷо надроем. Рафтем исравем? Ҳа? Рафтем, рафтем. Чанд қадам мо навай кадистем. Нав кӯча биромадем, барои ҳамин ҳама ҷои чарх занем бояд. Главный то рафтана торик нашава шуд. Аллакай шом шуда се, барои ҳамин рафтем. Рафтем исак. Усу куҷо мери, унҷа ягон гап неста. Рафтем. Унҷа чӣ ба медрой? Унҷа тарай, ваяш алафош тарай, Нилуфар, ваётон туфлиётон тар меша. Пага сапогӣ пӯшида биёем, баъд сапогӣ кати гап занем. Мана диди, фонтана қоқ кардиян, об надора, холӣ. Дастотонро нарезонан унҷа, чиркинани. Об нешта, об нешту. Нест, ягонташда об неста. Ҳа? Унҷаштам неста. Ихе равем пеши момош бобош, равем момош бобоша бинем, баравем. Намери? О, майли, равем. Нағалти, Сиёвушу калучот кати. Салмон инҷода созкаш кати бозӣ карда шита. Дӯстони азиз, мана Нилуфар остин та поён ку. Киртачаш, ласинаш, ҳо дуртар иста ҷонума. Ана мехе мамхе шохча када буд, анхе кирта пӯшида буд, фасон шуда будум. Шеър хонден, шоколада гирифтен. Вкусный буд шоколад. Ҳам хеле рақс кардед? Не. Садикда чӣ хел рақс карден, утренникда? Рақс накардем. Чӣ хел шишти бад ту? Дигарро рақс карданаш мо шиштен? Ҳама шишт. Ҳеҷ ка рақс накард? Не, мо фақат круг задем. Ҳамхел круг кардем. Тамом. Инаш иники. Ин Сиёвуша, Сиёвуш ташнагида сӯхтаги, ҳами ай ҳамҷо то ҳамҷо ба зур омадан. Дӯстони азиз, ино одат кардиян мошин кати рафтан, мошин кати омадан. Ай ҳамҷо то ҳамҷо инаш ман монда шудам, ваяш ман монда шудам, я устала, монда шудам. Амхе ва жемпирша даже поён накарда. Йогурт айшикоя кани, айшикоя. Чӣ мехоҳӣ? Пирожки тимта ма. Дӯстони азиз, ина бина, Сиёвуш ин ваи маргарина чӣ кор карда. Ин дафъа ай ин намудаш гирифтам. Рости гап, пулм камтар будак, вай сахарный пудраи калон хостам, гирифтам, барои пулам нарасидак. «Щедрое лето» ман фақат мегирам ку. А «Щедрое лето» 200 граммаш 5 сомон будак, а ин 250 граммаш намедонам чанд сум буд, 5 сум буд ёки 4 сомону чанд дирам буд. Короче, намедонам, ҳардуша гирифтум. Бо вай сахарный пудра гирифтам, чанд сум шуд? 17 сомону 50 дирам шуд. Ака намедонам аниқ ино чандӣ буданд, барое ки унҷо ценникаш набуд, сахарный пудрада низ ценникаш набуд. Ҳамихе гуфтанд, ки ин қариб 5 сомон, ваяшам намедонам, короче, чанд сомон. Хай, умуман гирифтам, бинем кани чӣ хел меброяд. Яке нағз меброд, чем «Щедрое лето». Инҷашта бо вай знаки ҳалол ҳастай. Хай, истифода. Пага вай пухтан дар кор, рогалики. Пага меҳмонӣ мерем, аниқтараш, тӯй мерем, лекин съёмка намешавад, дӯстони азиз.